билет дар ҳақиқат ҳам айни замон қимат шидагӣ. бале бале бо ҳамоиш ки ба наздикӣ мехаранд ҳатто 40,000 рубл бале нархҳо я мехаранд. рафиқ мунхарид мақсад 37700. бале чандин нафарҳо гуфтанд ки ростае ки мегӯянд ки нафарҳое ки оилашона меёранд ё ки фарзандҳошона меёранд иҷозат наметиҳанд барои ба Россия даромадан. Не, ин гапҳо ҳақиқат надоранд. ҳар рӯза баромадаеста бигем бе ташвиш. боди ҳолатҳое ки ягон нафара ҳуҷҷат пурсидаистадан ё ки надидем. вале аэропорт омадед ва ҳамин гуна ки меша ҳолатҳое ки тафтиш ҳуҷҷат мешавад ҳуҷҷат намепурсанд. ин бародар омада ягон камбудӣ нашида дигем. ай Россия ба Тоҷикистон рафтан ягон камбудӣ намешавад. вале ай Тоҷикистон омадан ҳаракат кунед, паспорти нав кунед, барое ки назар ба ое ки ба паспорте ки печати қалбакӣ дора меоем ба паспорти нав омада гузаштан имконият зиёдтаре бигем. мо яке тактишкоам якаем мақсад ҳама вақт акара дастгирӣ кунем каналаш доимӣ серодан бошаву се лайк. салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки ҳама вақт наворҳои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва боваримон доред. хубе иншаллоҳ ҳар яки шумо. имрӯз аэропорти Домодедовада қарор дорем. аввалан маълумот мерасонем барои нафарҳое ки ба Россия меоянд чӣ гунаи вазъият, барое ки муҳимтаре бигем ва баъдан дар охир ай нафарҳое ки ай Домодедова ба ватан парвоз доранд пурсон шидагем охирда мемонем ки вазъияти тафтиш чӣ хелай. барои ҳамун навора ҳатман то охирша тамошо мекунем, лайка меҷиҳем ва фикр мекунам подписатсия кардан ягон қиндӣ надорад, вале барои мо дастгирӣ беҳтарин мешавад. сар мекунем мавзӯра чӣ гунаи вазъият. нафарҳое ки ба Россия меоянд ҳамаи аэропортҳои Москваро мегем ман карда ай тафтиши дуюмбора мегузаронанд ва кадом нафарҳо барвақттар мебаранд. нафарҳое ки шаҳрвандии дутарафа доранд, нафарҳое ки калонсоланд ва нафарҳое ки оила ва фарзандшона меёранд бигем. чандин нафарҳо гуфтанд ки ростае ки мегӯянд ки нафарҳое ки оилашона меёранд ё ки фарзандҳошона меёранд иҷозат наметиҳанд барои ба Россия даромадан. Не, ин гапҳо ҳақиқат надоранд. ҳар рӯза баромадаеста бигем бе ташвиш. бо бигем фарзанди хурд қати бошад барвақттар мебароянд. ин нафарҳое ки барвақттар мебароянд а кадом нафарҳоро мегардонанд. ай ҳар як рейс ками кам 10-15 нафар мегардонанд. аввалан шахсиятҳое ки штраф доранд, нафарҳое ки дар Россия қарор дорем штраф дорем, ҳаракат кунем, суд борем ва баъдан ба ватан парвоз кунем. барое ки дар ҳолате ки шумо ай ватан меоем бисёри ҳолатҳо шидааста ки ҳатто штрафҳои пеше ки супордагӣ нестанд дар ба задани мебарояд мегӯянд хай биё суд борем иҷозатием барои даромадан дигар наемонанд мегардонандшон бигем ба ватан меравад. ин нафарҳоро зиёд гардондастанд ва шахсиятҳое ки печатҳои қалбакӣ дорем. шумо ба ватан ки рафтем ай Россия ба Тоҷикистон рафтан ягон камбудӣ намешавад, вале ай Тоҷикистон омадан ҳаракат кунед, паспорти нав кунед, барое ки назар ба ое ки ба паспорте ки печати қалбакӣ дора меоем ба паспорти нав омада гузаштан имконият зиёдтаре бигем. буданд яктаминта нафарҳое ки гузаштанд вале миқдори зиёдшона гардонданд ва паспорти нав карда бошанд. бале ман мекунам пурспос мекунам ягон камбудӣ наёбанд иҷозат метиҳам барои даромадан. ин масъалашдам эҳтиёт кунед ва нафарҳое ки судебни доранд иёрам бигем миқдори зиёдша гардондастанд. судебни гуфта кадом нафарҳоро дар назар дорем ҳамун шахсиятҳое ки зиндон шидагианд. хоб иҷдам фаҳмондем ва нафарҳое ки мегӯянд ки забони русиро надонем мегардонанд. бале ҳамин омадем чия ягон қиндӣ надорад бигем саволи зиёд наметиҳам. ҳаракат кунед ҳамин мақсади омадаатона фаҳмонед дар киҷо зиндагӣ мекунед бе ягон камбудӣ мегузаред. ай шахсони меомадагӣ пурсон шудем ай ҳар як рӯз ҳамаша не вале 50-60 нафара телефонҳошона тафтиш мекунанд. шахсиятҳое ки намефаҳмем пешай омадан шумо ҳар як шабакае ки медароем дар история сахранӣ мешавад. ягон нафаре ки мефаҳмад битем то ки ягон видеоҳои ғайриқонунӣ ягон сайтҳое ки камбудӣ шиданаш мумкин ай тоза кунад то ки омадем баъдан дар аэропорт камбудӣ нашавад. хоб мо мегӯем ки на 1 декабр дар аэропортҳо отпечатка мегиранд, сурат мегиранд ё ки телефонҳоро тафтиш мекунанд ё ки манъ мекунанд. ин ҳама ба шахсиятҳое ки ба Россия омаданианд дахл доранд. нафарҳое ки рафтанианд ягон камбудӣ намешавад ва иншаллоҳ умедворем ки фаҳмонда тонистагем. шояд бошад ки ягон саволи шумо дар гап назада бошем дар комментария нависем, ҳаракат мекунем ҷавоб гардонем.
ва мемонем наворера ки аз шахсиятҳое ки рафтаниям пурсон шудагием бошем. Салому алайкум бародар. алайкум асалом. Хуби тенҷи ака? Шод бошед, хуб, саломат бошед акаҷон. Раҳмат ака. Айдамаде ва куло билет дорем. Бале. Билета чанқа харидагием? 3800 рубл. 3800 рубл чанқа пеш хариден ака? Дина хариден. Яъне ҳамин нафарҳое ки тамошо доранд билет дар ҳақиқат ҳам айни замон қимат шудагием. Бале. бо ҳамоиш ки ба наздикӣ мехаранд ҳатто 40000 рубл Бале. ин нархҳо Я мехаранд. рафиқ мунхарид мақсад 37700. бале фурӯшнада қиматтар меғалтад. ҳамин гуна вазъият ва нафарҳое мегӯянд ки нархҳои билет арзон мешавад, ҳечи гуфтан наметонем. бале ва омадем тафтиши ҳуҷҷат дар даромадгоҳ шуморо ҳуҷҷат Не пурсида надидем. Мақсад омадем хушру соқ саломат омадем, не тафтишотай, не ҳичи гап хабар ҷиддӣ нест. камбудӣ гузаштем. Ма бе ягон камбудӣ омадем, дромадем гузаштем дар бале инҷа. буд ҳолатҳое ки ягон нафара ҳуҷҷат пурсида истардан ё ки Надидем. вале аэропорт омадед ва ҳамин гуна ки мешавад ҳолатҳое ки тафтиши ҳуҷҷат мешавад ҳуҷҷат намепурсанд. ин бародар омада ягон камбудӣ нашуда дигем ва наворҳои моро тамошо мекардем. Албатта. лайка буҷи хана Албатта. Бародарои халқи фархур. Ами лайка бес плашад на бародар да бизанем. Бале. Мо яке тактишкоам якаем. Бале. Мақсад ҳама вақт акара дастгирӣ кунем. Каналаш доимӣ серодан бошаву се лайк. Лайка бизанем бачаҳо ба хотири халқи фархур. Халқи фархур дар пеш. боше акаҷон раҳмат барои суханҳои беҳтарин, раҳмат барои баромад кардан. ман хидмат мегум оне ки миём мегум ай ҳамин одамои мерафтагӣ пурсон шаванд то ки ҳам мардум хабардор шавад ки аз ин бале, нафарҳои мерафтагӣ хичон хабардор бошанд. Гапи дуруст ака. боше ака гап нест.